Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракот. Ин ролика ма ба бародарам Валиҷони қанди ман ки дар тикток фаъолай, шоирай ба фикри вай, ҷавони седғайратай, далеру шуҷои ватанай. Хоб ба фикрам аз Шурободай, Шамсини Шоҳинай. Ма мухлиси вай ҳастам, ҳамчун як бародар, ҳамчун як наваса ман ӯро қадрдонӣ мекунам. Ва якро ки тамошо кардам, гуфтае ки гаҳе зинсавору гаҳе зинбапӯшт. хоб Валиҷон, ин кам тарак ма ҳамин роли ки шуморо сайқал метам, сайқал, яъне ки ин роли ки гаҳе зинсавору гаҳе зинбапӯшт як пастиву баландиҳои зиндагиро дар бар мегирад. Вақте ки мо асп дорем, мисол бобои қанд асп дора, аспа мерава ҳамин хел мизров карда, ҳамин хел катагӣ карда, ҳамин тат мерава мезгара мерава. Мардум мебинан, хай меган салому алейкум, ва алейкум ассалом, гуфтам мерава, меган аспи хуб, мана рӯз шаҳсаворӣ карда гаштаесак. Мерава ба ягон мавзеъ, ягон макон, ягон қишлоқ мерава ки асп туш мебира. Асп ки мурд, ай асп чӣ мегирӣ? Ай асп лаҷон мегирӣ, зина авзол мегирӣ, зангу мегирӣ, ҳамиёро мегирӣ, тамом дигар аспа гур мекунӣ мера. Тамом из ҳаёти зиндагӣ, пастив баландиҳои зиндагӣ ай. Мину хеле гап мезанам, меган бобо кибр дорӣ. Ношагирам нашава кибр нест. Тони гап заним ҳамия. Ба мега ки вай мисол ман рафтам, аспу мур, асп зина гирифтам, арқан кардам, омадам, раҳда бо дидан, ба мардум хандидан. Хандидан гуфта ки бобо чо кардӣ? Зин ба пуште ку зина бо арқан кардӣ, ту бо зинсавор будӣ, зин ба пушт шидӣ, чӣ хеле шидӣ? яъне ки чӣ, мардуми сарбаланди тоҷикистони азизам чӣ мегӯянд? ҳамаш панду ҳикмат ай. Мегӯянд ки ба кас намонад ҷовидон ин сарои дурушт, ба кас ҷовидон намонад ин сарои дурушт, гаҳе зинсавору гаҳе зинбапӯшт. пастиву баландиҳои зиндагӣ, зиндаву сарбаланду хонобод бошед. наворҳои моро дар тоҷикистон бо ҳамроҳи Валиҷон иншоалло интизор шед.